салом алейкум ба ҳама. Ману бародарам ба студия рафта истодаем. ман қарор додам ки блогер шавам. блогер? ту гуфта будӣ дар он ширкат кор ба ту маъқул аст? ин кор барои ман аст. кадом кор аз они ту аст? ман шахси эҷодкор ҳастам. лекин ман видеои туро дида кайф кардам. хамякаш чист? гиваш чист? таргеташ боз чист? ту аз кор рафтиу намедонӣ таргет чист? ин равоиш накард, инро худаш мебинад.